Салом алейкум, бародаро. Шаш телефони нав гирифтагим 2021, 22. Дар бораашон гап мезанам, бачаҳо. Тоҷик боши, лайк абза. Видеои нав нав мекунем. Шумо намия, бачаҳо, чӣ телефони дар кора, дар комментария бинависем. Видеои оянда дар канал фор метем. Номерои мо 907 89 18 18. Наиш Samsung Galaxy A32, 128 га, оперативкаи 6. Телефон пачкаи салафанпечай, 2400 сомон. Навай, хид юш мекунӣ, коробка хид юш мекунӣ. Наиш Samsung Galaxy, наиш Redmi Note 11, пачка салафанпечай, 128 га, 2100 сомон. Шумо телефон биёрен, болош сумтен, алиш мекунем метам, бачаҳо. Телефон истифода бурдагӣ, сӯхтагӣ, вайрона ҳам боша, шумо телефон биёрен, болош сумтен, телефонтон ҳисоб мекунем, болош сумтен, телефони навтон метам. Ина салафанпечай, хид юш мекунӣ. Наиш Samsung Galaxy F22, память 64, батарея 6000 мАч, телефон 2022, нархаш 1800 сомай, бо арзон мешавад, бачо. Лайкҳоро абзанед, тоҷик бошӣ, лайк абза, братан. Наиш Samsung Galaxy A13, пачка салафанпечай, 1850 сомон. Samsung Galaxy A13, шумо телефон биёрем, бор дигар мегум, болош сумтен, алиш мекунем метам. iPhone 11, 12, S20, S21 Plus, A53, A52, A13, A12 ва модел телефон ҳаст. Шаҳри Бухтар, телефонбозори кӯчаи Баҳор, бачаҳо, ҷои кори мо ҳамуҷода. Кредит ҳам, қарз ҳам метем. Территория вилояти Хатлон боша, паспорти чабёра, қарз ҳам метем, бачаҳо. Ина номерои мо 907 89 18 18. Любой модел телефон ҳастай, бачаҳо. iPhone 11, 12, A52, A33, A53, любой модел телефон ҳастай. Honor, Huawei дорем, бачаҳо. Доставка вилояти Хатлон, доставка бесплатная. Вилояти Хатлон, Душанбе Сити карта дорем, се чор намуд карта дорем, бачаҳо. Душанбе Сити дам карта дорем, партои шотак, доставка шоти мо бепулай, бачаҳо. Шумо телефони истифодашудагӣ биёрен, болош сумтен, алиш болош сума мешавад хелиам. Ин iPhone 12 ҳам дорем, бачаҳо. iPhone 12 нархаш 7800 сомона, 128 гига, батареяшам ба қуввата зура, 86 батареяш. Навачаҳо, тамошо кунед, любой модел телефон ҳастай. Нав форатон, нав беутон фора беу. Шаҳри Бухтар, телефонбозори кӯчаи Бур, ҳамҷа нигоҳ кунед, сурати ма ҳаст, сурати ма дар бидонед, любой модел телефон ҳаст.